Салом, дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Умедворам, ки сиҳату саломат ҳастед. Мо ва аз Тоҷикистон суманак омад. Намехел суманаки бомазза. Ман аллакай имсол чорум сол аст, ки баҳори Тоҷикистон анда нестям. Чорум сол аст, ки суманак нахӯрдиям. Ҳозир камтар чашидим, кӯдакова додам. Кӯдако вообще маззаша нафаҳмиданд. Это что такое, мегӯн. Бори аввал хӯрдан. Муроҷон мегӯд, ки ин солёный шоколад ми. Анамихел. Худо ба шукр, ки Худо бо ҳамин баҳорои дигар барасонд ва сиҳату саломат ҳамаи мо. Илоҳо, боз баҳори дигар барасем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ягон ширинии Россия суманаки худомова намеарзад. Как на вкус? На вкус как шоколад. Как шоколад? Вот это натуральный шоколад. Не плачь, ты чё плачешь? Ози Ясмин пробует мекунад. Она. Как тебе, Ясмин? Смотри на меня. Тамошобино, ман садик ба омдам. Ёдатон ба бошад, мо Муроҷон ки аз духтур гузаштаги будим барои логопедический группа, мо гузашта шудим, заключениша овардем. Ана акнун садико мова комиссия омад, аз комиссия мегузаронад, савол ҷавоб мекунад кӯдако ки ва мефаҳмад, ки кӯдак дар ҳақиқат ҳамон группава, группи логопедива ниёз дорад ми неми гуфта. Имрӯз моя соати дава даъват кардам. Гуфтанд, ки соати дава битон. Гуфтанд, манам соати дава омадам. Инҷа родитело аз барвақт омада очередь гирон истода будааст. Уже соат 11:30 шуд, мо шиштим пойда, ҳама очередь ки даромада буромдост. Ман последний, предпоследний, баъди ман як кас омад, халос. Ман ҳамихел кабинети ваянда шиштим, психолога кабинетшанда шиштим. Ҳар хел бозичаҳои аз бекорӣ, бозичаҳое аз назар гузаронда шиштиам, игрушкаҳои интересный будааст. Намедонем, ки чӣ савол метиҳад, чӣ хел беседа мекунад кӯдак ки. Хай, гуфтанд, ки стишок агар аз ёдаш бурод, ёдаш ба биёритон ягон хел, то ки гӯяд ҳамон калимаҳоя, чӣ хел буро мегӯяд, ми чӣ хел мегӯяд, онҳо мефаҳманд, аз назар мегузаронанд ва боз мова заключение метиҳанд. Мне кажется, размахнулся уже. Далеко ушел. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Ты взял 10 палочек. Тебе 10 лет? Тебе уже 10 лет? А что ты в саду делаешь тогда? Играешь? Так ты должен уже в школу ходить. Так правильно тебя не пустят, потому что тебе не 10 лет, поэтому тебя в школу-то и не пускают. Сколько тебе лет? 10. Как 10 тебе? Ты уже должен быть тогда школьником, раз тебе 10 лет. Не было холодно. Не было так холодно. Посчитай. Один, два, четыре, пять, шесть. Так, сколько тебе лет? 6. Точно 6? Или 10? 6. Маму спроси. Мама, мне 6 лет. Да, ты же знал. Мне 6. Ну, зачем ты 10 тогда взял палочку и называешь, что тебе 10 лет? Ты просто перепутал немножко, да? Посмотри на 6 своих волшебных палочек и подумай, что ты можешь построить. Хочешь, Мурат? Стишок можешь читать? Почитай. Какой хочешь? Мамочка красивых миленьких, покажу. Молодец. Посмотри на мои 4 волшебные фигуры. Называй название фигуры и цвет. Квадрат зеленый. Круг желтый. Треугольник тоже желтый. А прямоугольник синий. Что за фигура? Прямоугольник. Прямоугольник. А это что за фигура? Овал. Каким цветом? Фиолетовый. Молодец. Здесь все цвета назови. Красный, оранжевый, желтый, зеленый, голубой, синий, фиолетовый и белый. Ты молодец. Мама пусть расписывается. Мо инҷа даромда буромдим. Хеле ки дидитон видеоя камтараша камера када тонистам, халос асараш нашуд. Хай даромдим, чӣ хел саволо буд: номаш чизе, фамилияш чизе, ким ки омдӣ, номи бувах чизе, хел саволо буд. Баъд чӣ хеле ки дидитон, Муроҷон камтар тарсид. Се кас ами хеле нигоҳ карда иштааст. Манам худамам худама гум кардам. Чанд сола гӯяд, 10 сола гуфт. Хай, ба фикрам, ҳечи намекунад, просто тарсид. Мегӯяд, ки ман шарм доштаам, мегӯяд. Ҳозир мо буромдим, анакнун вайба мерем, кислородный коктейл имрӯз мехӯрад. Чӣ хеле ки медонитон ё ин ки шумо хабардор неми, намедонам, вайба северба кислород кам, барои кӯдако садикба кислородный коктейл метиҳад, платный, як стаканаш 50 рубл, як ҳафтава ду бор. Ҳозир ҳамина рафта мехӯрад. Ман ягон бор вай чиза дидагиам не, хӯрдагиам не. Мана ҳозир ман ба вай медсестра гуфт, ки хӯр, хӯрда бен гуфт. Фақат пенаи холӣ будааст, ҳамту пена. Маззаш клубника боими кимчихел. Муроҷон ба маъқул, даже добавка мепурсад. Якта ҳозир пробовать кардам, ин қадарам маъқул нашуд. Манам хел пена. Ҳозир мондагиша Муроҷон ба метиҳам, добавка, ки как раз мехӯрад. Ва ман кор ба мерам, уже соат 12 гузашт. Хай, бевақт шудагӣ бошадам, давида давида мерем анакнун. Садись, мушай. Мурат, ма, хочешь? Потом. Хорошо? А, Мурат, ага. Вы за ними? Вы сейчас пустите? А я сам пойду. Да что вы говорите, обязательно. До свидания, спасибо.